дуруд тамошобинони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. Дар студия бо хабарҳо Парвина Самандарзода ҳастам. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ду иншооти навро дар ноҳияҳои Сино ва Фирдавсии пойтахт, яке тарабхонаи Бразилии Латина Душанбе ва дигаре клуби инноватсионӣ ва фитнеси Крокус Фитнесро ифтитоҳ карданд. Тарабхонаи Бразилии Латина Душанбе дар маҳаллаи Кули ҷавонон қомат афрохтааст, ки дар қисмати дарунӣ ва берунии тарабхона дар маҷмӯъ барои дар як вақт ба 250 нафар хизмат расонидан ҷойи нишаст мавҷуд аст. Маросими ифтитоҳи расмии тарабхонаи Бразилиягии Латина Душанбе 22 октябр бо доир кардани шоу барномаи рангини бразилиягӣ баргузор мегардад. Дар клуби инноватсионӣ ва фитнеси Крокус Фитнес бошад, дар як вақт бештар аз 2500 нафар метавонанд ба навъҳои гуногуни варзиш машғул шаванд ва ба онҳо мураббиёни бо таҷрибаву таҳсилдида машғулият мегузаронанд. Дар клуби инноватсионӣ ва фитнеси мазкур бештар аз 100 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд, ки ҳамаи онҳо давоми чанд моҳ аз курсҳои бозомӯзӣ, ки бо иштироки мутахассисони соҳибмалака доир гардида буданд, гузаштаанд. имрӯз дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон таҳти раисии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор баргузор гардид, ки дар кори он аъзои шӯро ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. Иштирокдорони ҷаласа масъалаи тақвияти ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятӣ дар самти пешгирии нашъамандӣ, табобат ва офиятбахшии беморони нашъаманд дар доираи стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъаовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳамзамон дар ин радиф оид ба фаъолияти минбаъда нақшаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъаовар дар соли 2023 тасдиқ ва қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. як сокини Истаравшан бо иттиҳоми сохтани пулҳои қалбакӣ боздошт гардид. Дар ин бора мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд иттилоъ медиҳад. Ба иттилои манбаъ дастгир шуда 90 000 сомонии қалбакиро, ки ҳамагӣ купюраҳои 50 сомонӣ буданд, ба муомилот бароварда бо он мошину чорвоҳ харидорӣ кардааст. Мақомот мегӯянд, ки пулҳои қалбакӣ аз намунаи ҳаққонияш кам фарқ дошта, муттаҳам шабона муомилот мекард, ки сохтакорияш ошкор нашавад. алайҳи ӯ бо моддаи 281 парванда боз шудааст, ки он аз 8 то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. дар шаҳри Душанбе мусобиқаи Гранд Прикс Душанбе 2023-2026 ба нақша гирифта шудааст. дар ин бора мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иттилоъ медиҳад. мақомоти мазкур ҳамзамон гуфтааст, ки ин иқдом бо ташаббус ва дастгирии раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар ҳамкорӣ бо Федератсияи байналмилалии ҷудо ба қайд гирифта шудааст. ба навиштаи ин ниҳод рӯзҳои наздик гуфтушунид ва тасвиби шартнома ҷиҳати баргузории мусобиқа дар назар дошта шудааст. гуфта мешавад, ки аллакай корҳо барои баргузории ин мусобиқаи ҷаҳонии ҷудо оғоз шудаанд. аз 18 то 20 октябр дар Тоҷикистон ҳавои номусоид пешгӯӣ мешавад. бино ба иттилои агентии обу ҳавосанҷии кишвар, дар ин рӯзҳо шамоли сахт, борон дар водиҳо ва дар наҳияҳои кӯҳӣ, ҳамчунин сард шудани қисмати болоии хок пешгӯӣ мешавад. дар ҳамин иртибот кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба сокинон гуфтааст, ки барои ҷамъоварии ҳосили боқӣ монда шитоб кунанд, то сардиҳо ба маҳсулоти ҳанӯз дар заминҳо хобидаи кишоварзон таъсир нарасонанд. ҳамчунин тавсия мешавад, ки мувозиби кӯдакон бошед ва ҳангоми рондан дар роҳҳо аз эҳтиёт кор бигиред. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. барномаҳои дигари радиои Тоҷикистонро аз рӯи мавҷи 104.7 FM пайгирӣ намоед.